ҳоло барои далел ва рӯшанандозӣ танҳо номи шаҳидшудагон маҳаллаи хоруғи болоро бароятон ёдовар месозем, то ин ки бидонед аз як маҳалла чӣ қадар одам бо тири кормандони ҳифзи ҳуқуқ кушта шудаанд. баъдан худатон қазоват кунед. агар аз як маҳалла шумораи кушташудагон ин қадар зиёд бошад, пас шумораи қурбониёни кулли шаҳри хоруғ ва дар тамоми тоҷикистон чӣ қадар мерасада бошад. дар оянда теъдоди қурбониёнро на танҳо барои мардуми шарифи тоҷикистон муайян месозем, балки ҷомеаи ҷаҳониро мо аз чунин рафтори номатлуби баъзе мансабдории қотил воқиф хоҳем кард. акнун таваҷҷӯҳ фармоед ба ному насаби сокинони худи маҳаллаи хоруғи боло ки аз тири кормандони ҳифзи ҳуқуқ то имрӯз кушта шудаанд: Хушдилов Далер, Шодмонбеков Воҳид, Шодмонбеков Рашид, Муҳаммадиброҳимов Ёрмаҳмад, Раисов Борис, Абдурасулов Фирайдун, Файзуллобеков Собир, Давлатбеков Азамат, Ашуров Иброҳим. бар зами амаи ин одамкушӣ ва фасод мақомоти дахлидори давлатӣ боз мехоҳанд вазъиятро нооромтар гардонанд. имрӯзҳо вазорати корҳои дохилӣ ва кумитаи амнияти миллӣ тасмим гирифтанд ки Муҳаммадбоқировро бидуни ҳеҷ гуноҳи вазнин дастгир намуда зиндонӣ кунанд. бо тӯҳматҳои беасоси раиси кумитаи маорифи вилояти Лутфулло Наврӯзов мақомоти дахлидор қасд доранд ки Муҳаммадбоқиро низ ё зиндонӣ кунанд ва ё ба шаҳодат расонанд. вале мо то вопасин нафас кӯшиш мекунем ки барномаҳои ивғоангези телевизионии Бадахшонро ба тамоми ахбороти дурӯғинашон дар чашми ҷаҳониён муаррифӣ созем, то ин ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ва созмонҳои бонуфузи олам аз чунин аъмоли ғайрибашарӣ чунин ҳукуматдорон зулмпеша бохабар гарданд. аз ҳукумати марказии Тоҷикистон хоҳиш карда мешавад ки садди роҳи чунин амалиёти махсус гардад. агар чунин амалиёти махсус аз тарафи мақомоти дахлидори давлатӣ дар Бадахшон ба вуқӯъ пайванданд, он гоҳ натиҷааш ҷуз пушаймонӣ ва шармандагии ҳукумат дар назди ҷомеаи ҷаҳонӣ чизе нахоҳад буд. дар таърихи давлатдории Тоҷикистони соҳибистиқлол номи саркардагони ин амалиёт сазовори лаънат хоҳад буд. ҳанӯз ам дер нашудааст. бузургон гуфтаанд илоҷи воқеа пеш аз вуқӯъ. дар интиҳои муроҷиатнома суханро бо абёти устод Абу Абдуллои Рӯдакӣ хотима мебахшам. он бузургвор яке аз ғалиёташро ба чунин байтҳо оғоз мекунад: чун теғ ба даст орӣ, мардум натавон кушт. наздики худованд бадӣ нест фаромӯш. вале дар интиҳои ғазали мазкур бошад чунин фармудааст: ангушт накун ранҷа ба дар кӯфтани кас, то кас накунад ранҷа ба дар кӯфтани мушт. худованди осмон замин ёру мададгор буд. ҳамехони азиз. омин.